сарояндаи хушсадо ва хушсимои Тоҷикистон Мадина Ақназарова намоҳанги ҷадиди худро дар хонаи Бадахшӣ сабт намуда, пешкаши ҳаводоронаш намудааст. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. намоҳанги ҷадид таҳти унвони ҷону диламро Мадина Ақназарова 2 рӯз қабл дар шабакаи YouTube нашр намуд, ки писанди даҳҳо ҳазор тамошобинон гардидааст. ин навбат Мадина Ақназарова намоҳанги худро дар хонаи Бадахшонӣ дар иҳотаи таблзан ва рубӯбнавози моҳир сабт намудааст. дар баробари Мадина чор қаҳрамони дигари ин намоҳанг низ либоси шинам ва тоқӣ ба зеби бадахшӣ пӯшидаанд. рақси маҳину зебои мард ва зани хушсират ба намоҳанги ҷадид боз ҷаззобати нав зам намудааст. дар 2 рӯзи пахши ин намоҳанг дар шабакаи YouTube он ҷойз ҷониби даҳҳо ҳазор навош тамошо гардид ва ҳамчунин шумораи зиёди одамон зери он назарҳои мубҳисӣ доштанд. Мадина Ақназарова намоҳанги ҷону диламро дар саҳифаи худ дар Instagram низ нашр намудааст ва дар он ҷо ба Абдулшаид Саодат Шоев изҳори сипос намудааст. барои чунин суруди хушоҳангу дилнишин ҷону дилам миннатдории худамро ба устод Абдулшаид Саодатшоев баён мекунам, навиштааст Мадина. ҳамчунин ба навозандаҳо ва рақосаҳо низ миннатдорӣ баён кардааст. дар саҳифаи Instagram Мадина намоҳанги ҷадидро пеш аз 26 000 одам тамошо ва писанд диданд. ёдрас мешавем, ки Мадина Ақназарова намоҳанги нахустини худро зери унвони «Ай ёр-ёр» соли 2017 пешкаши мухлисон карда буд. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи Мадина? ҳатман дар комментария нависед.